парчави Бразилия 19 ноябри соли 1889 қабул карда шудааст. Он аз 4 ранг, ранги сабз, зард, кабуд ва сафед иборат аст, ки маъноҳои хоси худро дорад. ранги сабз рамзи ҷангалҳои бой, сердарахт ва васеъ амазонка, ки қисми зиёди ҳудуди Бразилияро ташкил медиҳанд, мефаҳмонад. ромби зард маънои рамзи бойгариҳои зеризаминӣ, захираҳои фаровони тилло ва офтоби дурахшони ин кишвар мебошад. доираи кабуд рамзи осмони софи шабона дар болои шаҳри Рио-де-Жанейро мебошад, ки 15 ноябри соли 1889 истиқлолияти худро Бразилия аз Португалия ба даст оварда буд. дар маркази доираи кабуд як тасмаи сафед кашида шудааст, ки дар он бо ранги сабз шиори миллии кишвар нависта шудааст, ки орден e прогрессо мебошад, ки маънои тартибот ва рушд ё худ пешрафтро дорад. ин шиор аз фалсафаи позитивисми файласуфи фаронсавӣ Огюст Кон гирифта шудааст, ки шиори пурраи он чунин буд: муҳаббат ҳамчун принсип, тартибот ҳамчун асос ва рушд ҳамчун мақсад аст. ситораҳо ва сирри онҳо дар чист? дар доираи кабуд 27 ситораи сафед мавҷуд аст, ки 26тои он дар қисмати поёнӣ ва 1тои он дар қисмати боло ҷойгир аст, ки иёлоти Пара мебошад.